футболбозон чун одат пеш аз оғози рақобат Асамо Бенҷамин, рақами 22 Алишер Сафаров, 13 Раҳматшо Раҳматзода ҳунарнамоии олӣ дошт ва ин даста ҳатто дар мусобиқаҳои минтақавӣ низ баромади хуберо ҳам дошт. Барои мисол ёд меорем рақобатро. ҳуҷуми равшан аз канори рости майдон Абдулфатоҳ Худоидодзода кушода мешавад. Дар дохили ҷаримагоҳ аст фурсат барои зарбазанӣ. Худоидодзода Тимур Мамадмуродов Тимур партоби ҳавоию ба ҷаримагоҳ ва дарвозабон хуб нишон дод дар дастаи равшан мағз Ҷозеба Комади аст. партоби ту ба ҷаримагоҳ Худоидодзода ба туп намерасад. Фурсати беҳтарин барои равшан. Туп вориди дарвоза мегардад ниҳоят ва довар ба маркази майдон ишора мекунад. Абдулфатоҳи Худоидодзода намедонад ки гол ба номи ӯ сабт мешавад ё на. охирин ба туп ки расида буд, аммо гап сар ин аст ки туп вориди дарвозаи ҳосилот гардид. меҳмонон ба задани гол даст ёфтанд. хуб эътибори мутаваҷҷеҳ шавем. партоби туп ба ҷаримагоҳ санават Худоидодзода мубориза бурд, аммо ба туп расида натавонист. Шаҳрёри Иноятулло зарба мезанад, туп муаллақ мемонад. На, ин голи Худоидодзода нест. тамошобини азиз, туп аллакай ба дарвозаи ҳосилот ворид гардида буд. барои ҳамин ё ин автогол аст ё гол ба номи Шаҳрёри Иноятулло сабт мешавад. ин голи Шаҳрёри Иноятулло аст. тамошобини азиз, ҷои шубҳае нест, зеро ки муҳофизатгари ҳосилот Асамо Бенҷамин барои шакидовар. зарбаи Саид Мухтор Азимов ва расиш ба бозигари равшан буд. зарбаи ҷаримавӣ, партоб иҷро карда мешавад ба ҷаримагоҳ. имконоти беҳтарин барои ҳосилот. ишора мешавад ки ту ба дасти бозигари равшан расидааст. зарба мустақим аз сӯи дарвоза ба иштибори Омедият. дарвозабони ҳосилот туп вориди дарвоза мегардад. Рустам Ризоев чӣ кор кард дар ҳамин ҳолат ва Абдулфатоҳ Худоидодзода 100% туби дарвозабон будин. дар идомаи зарбаи Муҳаммадшарифи Саидхоҷа Холмурод Назаров барои бозёфти туп мубориза бурд. зарба зада натавонисту, аммо Худоидодзода аз байни пойҳои чанде аз бозигарони ҳосилот тупро вориди дарвоза дақиқ равон кард. 2-0. аммо ба мо нишон намешавад ки ҳолати офсайд буд ё на. ҳуҷуми ҳосилот, имкон барои Далер Чолов, зарбаи ӯ Гритсенко бармегардонад. Аббос Андалибов тупро ҳаво медиҳад ба ҷаримагоҳ Амирҷон Сафаров, зарбаи ӯ хуб хонд ҳамин ҳуҷумро ва мавқеи дурустро иҷро кард. Акомади, зарбаи ӯ Амирҷон Сафаров дар бозоф туп аввалин аст ва бо нахустин расиши худ партоби ӯ ба пеш. Муҳаммад Мираҳмадов айни замон бо туп, зарба иҷро менамояд. илова бар ин равшан соҳиби пушти сар мегузорад. 0-2. хуберо ҳам дар ин мавсим чандин маротиба нишон додааст. тамошобини азиз, дар ҳаминҷо гузориши мустақимо аз варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор ба анҷом мерасад. меҳровари кишвар будам ки ин бозиро барои шумо шарҳ додам. боқи сарбаланду хона обод бошед ва футболи тоҷикро якҷо бо телевизиони варзиш тамошо кунед. хайр.